Парвардигор мегӯяд: агар бандагони ман, инами бандагоне ки дар ҳаминҷа суҳбати маро шунида истодаед, агар бандагони ман бо пурии замин гуноҳ кунанд, бубин, он қадар гуноҳе кардӣ, ки замин пури гуноҳ шуд, гуноҳи ту, мегӯяд, ба осмон уруҷ кард, сӯи тарафи осмон баромад, осмонам пур кард. Аллоҳ мегӯяд: вақте бо ин қадар гуноҳ агар ту ба ман рӯбарӯ шавӣ, ولا يشرك بي, лекин дар байни ин қадар гуноҳе ки кардӣ, агар ширк наоварда бошӣ, Парвардигора башорат бубин, لقيته بمثلها مغفرة, қасам ба азаматим, ки бо пурии замину осмон ба мағфират истиқболат мекунам, ба мағфират истиқболат мекунам, ҳама гуноҳи замину осмонта мебахшум, замоне ту ширки ба Худо наоварда бошӣ. Агар замину осмон пури гуноҳ бошад.